салом алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Умедворам, ки ҳар яке шумо тандисиҳату саломат ҳастед. Ростӣ баъзан ҳолатҳое мешавад, ки бар мо паёмак мефиристанд ва баъзе суханҳое ҳаст, ки ту шарм намедорӣ, ки ин хел наворҳо мекунӣ. Ту шарм намедорӣ, ки аз ин пули ҳаром зиндагиятро пеш мебарӣ. Ту шарм намедорӣ, ки хулас гапҳои қабеҳ даштному зиёд ва хеле суханҳои қабеҳ нисбати наворҳои мо мекунанд. Ва нафаре пайдо шуд, духтар буд, ҷавон духтар буд, маро таҳқир дорад, мегӯяд, ки ту расмҳои духтаронро чаро дар саҳифаи худ гузоштаӣ? Ростӣ ман бисёр дар тааҷҷуб меафтам, ки чаро акнун ҳамон занҳо, ҳамон духтарҳо вақте расму наворҳои худро дар ютуб, дар тикток ва тикток айни ҳол ки машҳур аст, дар инстаграм мегузоранд, вақте наворҳои онҳоро дигар давлатҳо мебинад, вақте мо барои навор карданамон расми як духтарро мегузорем, о духтар ки тоҷик нест ва духтари турк аст, дигару дигар миллат аст, вале чунин даштномҳо, чунин суханҳои қабеҳ нисбати мо мегӯянд. ба хотири чӣ? Ҳамон духтару ҳамон ҷавонҳое, ки нисбати ана ҳамин суханҳо бар мо менависед ва худро доно меҳисобед ва худро бофаҳм меҳисобед, пеш аз бар мо ин ҷумлаҳоро гуфтан, хуб мешавад, ки аввал бо ҳамон духтарҳое, ки дар тикток сарлӯч менишинанд ва ҳамон духтарҳое, ки дар одноклассник ҳастанд, фейсбук, инстаграм, ютуб ва ҳар куҷои худро уриён мекунанду нишон медиҳанд, бар онҳо хуб мешавад, ки насиҳат мекардед. Зеро ҳар як наворе, ки мо мекунем, ҳарчанд навор ҳам набошад, аммо қисса ҳам бошад, вале дар он қиссаи мо як мазмуни хосе ҳаст. Аммо шумо бошад ба ин ҳама нигоҳ накарда, боз таҳқиру ҳақорат нисбати мо карда истодаед. Бародарони азиз, хоҳарони меҳрабон, мо ҳеҷ наворро ва ҳеҷ расмро намегирем, зеро дохили ана ҳамин Яндекс, Гугл, инҳо ҳама духтарон ҳастанд. Вақте мо расм дохил мекунем, барои кофтани расмҳои духтарон дохил мешавем, бисёр духтароне ҳаст, аммо духтаронро фарқ карда намешавад. Тоҷик аст, турк аст, узбек аст, рус аст, аммо духтарони тоҷикро айни ҳол аз духтарони рус фарқ кардан хеле душвор шудааст. Барои чӣ? Барои оне, ки худро ҳар намуд мекунанд, рангоранг мекунанд. Вақте мо расмро гузоштем, баъдан соҳибҳояш пайдо мешавад. вале сад афсус, ки ҳамон расмҳоро мо бо тариқи ҳамон Google мегирем ва халос. худованд нигаҳбони шумо бошад. худоҳофиз.